Пресс-проралик. Баска кайфа гуфт, натонистам. Ёшим хунда ҷӯше гуфт. Неки тай барм рафтам. Баъди рафтана ҳамаи чӣ якбора дар сарм зад. Я фаҳмира трам. Yeah. Мегуфтим, баска кайфа, ки ман мерам ай барат. Ма бар қасдкорӣ мекардам, дониста мекуна қаҳрат. Бахшиш, ҷони ширин, ки ҳар дофи диданамда буву тафи алкогол будак либоси танамда. Ҳар дофе сирх мекардам, гарданта сирх будан чашмом. Тира безор кард қатима бидам ба ин кайфом. Ту хости да бард бошам, нахости пиёни ма махраб руват кардам та светофори зелёный. Ма мадод задам тарафат, ма гуфтам: «Э, сука, айфат». Ма гуфтам, намегирамат ба ин фигура ва афтат. Ма шапалоқ задамат, баде гардони гап тарафам. Баъди айти кандан рӯзам ба масива кайф буд. Нафаҳмиди чи ай дарди дурид, гуфти гапота қоил шиди, дурӯғода мондим круги кайфиёда. Ту гуфти дурӯғ буд мачаки қичоқи рӯдакӣ, гуфти дига каса дӯст медорӣ ту ай кӯдакӣ. Ту гуфти чӣ гапера дили ма шава хиник, не ки шаш қатораш ки шур будак дар чашми хидат. Ту намехости кандана, не ки маҷбур будӣ қатима бидан. Да ай хандаву шодӣ дур будӣ, ҳар рӯз ба гиря буд чишмот, не ки мекардӣ тоқат. Тира просто бисёр беқадрии ма дутоқ кард. Тира дугонот гуфтанд, дафушки алкашай, бо дӯстш медорӣ, ай пушташ ҳама запишатай. Косаи сабр лабрез шид, наливать карди ту понта, ответ надоди гапонда, коре кади ралик хондак. Охирон гуфтанат қоил шидан да ҳамаи чӣ буд. Баъди ай барм рафтан дига кас фучидад. Гузаш ҳафта наомада, ксмс звонокат тела гирифтам, хидм роӣ кардам гудокат. Ҳа, киштагиай номера алиш када, ёфтай пацани достойный, любоваться қатиш кадай. Хёлаш намебина бахта ба ин қаса хапима, оқатим чанд қатоқат кадаже ба камбағалима. Просто кайф ҷидо кад мора, дили ӯра хиникад, пардаи меҳри дили ӯра нисбати ма тиныкад. Да ёдат нест, як ҷоя Қурутови Алкабирда шиштагӣ бидем, ҳаму чен кишвар буд хизмат кунида. Кишвар шоҳид, худо шоҳид, чиё гуфти румда, не ки мемонумш да сейф, меқапамш дурунда. Ту дига пушти дигаша, дига поза бесурат ги, не ки долго намерай ба коре. Ма долго нарафтам, рӯзи дароз кайф бега кайф. Саҳар ба пахмел мехестам, душ мекам, далши кайф. Тира мешкани, ҳоли мерава хушругит, ҳоли мехӯра сарта. Касое ки дугонагит мекаданда, бард бидан рӯзои зиқиёда. Бидалши ки меиста қатъи ту рӯзи сиёда. Накови маи кайфира, накови маи бангира, накови маи репери бабники дилсангира, накови рала, накови рамаза ки рафтак. Номи ма ҷами номи ту уже баробари кайфай. Барои ҳамин миёй ради кайф, биё бо бира. Правила качать намекунам, намехоҳам тира ё не тира мехоҳам, намехоҳам қатид бидана. Эш, ту кайфӣ кади, спортсмен, ту хулигана. I Team Records present.